салом алейкум бародарҷонои ма. Ана хуш омадем ба канали Бобоҷон медия бародарҷоно. Ана названи видеора дидем чӣ гапай? Вафоти акаи Лангарӣ. Ҳаматон надидем. Хуб бародарҷоно, хоҳиш мекунам кадомит ки дар канал обуна нашидаен обуна шавен ки дигар видеое ки мепартоем шумо бехабар набошен. Ана кадомит ки лайка намондаед лайка биҷиқем бародарҷоно ки китоби видео паҳн шава ки ами ба одамое бираса ки вақти ма ҷанозаи ами вафоти акаи Лангариро ба ҳама гуфтам, бисёриё нофаҳмида ҳар гап гуфтам ба ҳамон одамо бираса. Ба ҳамин хотир лайка монед бародарҷоно, хоҳиш мекунам ҳамон нафарро бибинанд ҳақиқата. хуб бародарҷоно, ма дар ҳамон видео фаҳмондам ки бародаро акаи Лангарӣ вафот кард. бо даже фаҳмондам ки бобои Лангарӣ аст ку ӯ бобои Лангарӣ ма худам чанд сол шуд мешиносам. беҳтарин инсонай ба худоро ма мешиносам. беҳтарин инсонай. мардум фикр кард ки бобои Лангарӣ баъзеҳо гирифтан амира хайп қабдан дар каналошун партофтан как гуфта ки бобои Лангарӣ авар якай. набошам ма дар наворам фаҳмондам ки и дигар Лангарӣ аст. акаи Лангарӣ кӯи бародарое ки хайр кардан чишон гуфтанӣ дорӣ? кӯя салом табрасон, кӯ ягон чӣ бигӯ. ба ҳамаш миннатдорӣ мекунам худованд ҳама вақт танашон сеҳат бошавад, дилшон беғам бошад. дигар наворош ҳаст каналда бидроен димо пеша бинен ма збор рӯй кардам сумаш ҷамъ кам хуношона ремон кем дар балниса қатиш бидам. ҳамаша ма ба факти далел фаҳмондам бо одаме пайдо шид ки этай худо наметарсӣ ки бобои Лангариро мурда меброрӣ. даже ма агар бобои Лангарӣ оз мара тамошо кардаса боша ҳамин бародар ма даже дар эфириш нависондам. ӯ бародар ҳамин ӯ видео ма тамошо карда худаш медонад ӯ видео хабар дорад. лекин мардими мо барои чӣ хеле ма намедонам ба худо. набоша ина оз ма мемонам суратоша дидеса ина суратоша рӯзи мурдаша инами ина видеои пешина шанида же мемонам ки кадом Лангарӣ аст. ма ҳамаша фаҳмондам. рост ма гуфтам ба ӯ мақсаде ки ӯбол набоша як гунahгор нашам ма сурат намондам ҷанозаша камера накардам. лекин ҳамидани бо гапи чап кардан маҷбур шудам ки суратша як каси ёфтам ина маҷбур шудам сурати рӯзи мурдаша ма дар ҳамин видео монам худо бибахшам. барое ки агар лӯбои кор кунӣ мурдара биброрӣ ҳамонҷа камера ки нишонтӣ одами бесаводи беақл бо пайдо мешава ягон гап мега. накунем бародаро бас кунен ҳамин коротуна чӣ дар кора охӣ? хай кадоми ҳаст нестада фарқаш чӣ? ҳамин дуо така бигзар бирра охӣ агар дуо карда битонӣ. ман видеора бировардам просто ӯ ба ӯ одам ба ӯ хотири биди видеое ки ман гуфтам акаи Лангарӣ гузашт уҷа бисёри бародаро хайр кардан барои личени ҳамо акаи Лангарӣ хайр кардан. ин видео ба хотири ҳамо шахсо буд. ин менои барои ту набуд ки ту бидрои дар комментария гап чап кунӣ. просто мардуми худам намехела як видеора то охира гӯш намекунанд. аввал ту то охира гӯш кун бифаҳму чӣ гапай кадом Лангарӣ ай. ман ҳамонҷа пони фаҳмондам кадом Лангарӣ бо ҳамудами нависондаанд ки эти хел ҳар чиз нависондаанд. вақти аввал видеора то охира тамошо кун бифаҳм чӣ гапай. просто баъзе одам да ма ҳайронам да ту як чиза то охира гӯш нокарда ту чӣ ай пеши худат комментарияда гапҳои безеб менависонӣ. ман ҳамеша да ҳайронам. ина ман маҷбур шудам ки суратша монам худораҳмати Лангариро ё ин ки ягон чӣ мегӯянд навори пешинаша монам ки китоби ҳамун беақле ки нафаҳмид гапҳои мара ҳамун бубина. бихела бародаро ки акаи Лангариро ман чанд сол шуд мешиносам. акаи Лангарӣ мардбачаи ман ӯро медонам. акаи Лангарӣ беҳтарин одам аст. оз дигар блогер мебуд гӯш нокарда сразу зидед як против як гап мебуровад видео абрашин. леки ӯро худо ақл додай бачаи баақлай дуромад аввал дид ку чӣ гапай гуфти гапҳо медонад ки ман ӯро нагуфтам. лекин уҷе баъзе блогеро да хайп шид Лангарӣ вафот кардай Лангарӣ авария кардай. накунем ин хел ҳамо агар чӣ мебуд ҳамо акаи Лангарӣ ма дар видео мекард мегӯяд бародар ту чӣ ба ма дар видео кард ки ман гӯё мурдам. аввал даромад дид ку ҳамо чӣ гапай уҷа. накунем хоҳиш мекунам бародарҷоно хайп накунем ба айпишти хайп ӯ
акай лангари ҳам подписчик дора, подписчикош лиш нама подписчикшум ҳурмат чӣ мекунанд, иззат чӣ мекунанд, ана му нафаро азор ки накни зиқ мешава ки лангари аз дунё гузашта набошав акай лангари худора шукр саломатай, хубай. ман ҳар як эфирашда медурам, ҳар як видеоша мебинам. худо умри дарозиш бита, умрша дароз куна. бароям бас кунем бародарҷоно. хайна диден кадом лангари ай. дар киҷои ҳастем, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародарҷоно. ҳамамон тоҷикем, иншоалло ки сарҷамъ бошем, ҳамаш хуб мешава. дар паноҳи Аллоҳ бошем. дар киҷои ҳастем бародарҷоно, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. иншоалло ки кадомит каналда подписатсия карген, видеои нав ай пешай, Аллоҳ розӣ боша, видео ай пешай. медонам комментарияда азор ки кини гапҳои дағалшуна менависина одамои намешиданӣ. бародарҷоно, видео дар рӯзи бад нашава. дар киҷои ҳастен, дар паноҳи Аллоҳ бошен. худо нигаҳбонтон боша бародарҷонои ман.